Хуб, салому алейкум, дӯстои азизам, ҳамватанҳои бениҳоят гиромӣ. Умедворам, ки хусусият саломат бошен ва кӯшиш кунем, ки поделить ва гӯем, ки ҳатман, намедонам, лайк, дизлайка фаромӯш накунед, наёдтон наброя, яке поделить кунед, то ки дигар инсонҳоам дохил шаванд ва мо тавонем, ки як каме ҳам боша, ин ҳафта гӯем, ки чӣ кор кунем, суҳбат кунем. Ростӣ, ман худам аслан суҳбатам кардани набудам, барое ки ҳамаи шумо хабар доред. Баъд аз ӯ хеле фикр кардам, ҳамин рӯзам хеле фикр кардам. Албатта, ки ман бародарма дар хок супоридам, акама, аммо намехоҳам, ки ватан ман барам гур кунам. Барои ҳамо ин мубориза, бигӯем, ки яке аз орзуҳош буд, яке аз фахрҳои ӯ буд, ки яъне додари ӯ, гӯем, ки дар ин майдон ҳаст ва орзуи ӯ буд, ки дар бари ман рост истодан омадан, аммо ман ӯро намемондам. Ӯ агар гарчанд дар ма кам бошад, яъне ки дар вақти суҳбат кардан мисли додар маро гӯш мекард. Намедонам, на танҳоӣ, балки падарам манда мисли падар буд, гӯем, ки падар буд, падари ма, аммо дар ҳолати суҳбат мара мисли фарзандам буд, гӯш мекард мара. Ман гап мезадам, гӯш мекард, маслиҳат медодам, ба маслиҳати ма кор мекардам, яъне охирсухана ман мегуфтам дар ҳамо хонаам. Гӯем, баъди сари худораҳматӣ падармам, худораҳматӣ акамам, яъне ки ҳамчунон буд, яъне ба ман ранги додар гӯш мекард мара. Ҳар чизе ки ман мегуфтам, ӯ гӯш мекард. Худораҳматӣ падармам ҳами хел буд, ӯ падари ман буд. Дар ҳолати сухан гуфтан хиёл мекардам, ки намедонам, дар назарам хеле вақт аҷибам метофт, ки мешиштан, мара гӯш мекарданд, маслиҳати ман қатъи, мисол, ҳанера, мисол, маслиҳати ман қатъи кор мекарданд. Барои ҳамун, дӯстои азизам, имрӯз, бигӯем, ки тасмим гирифтам, ки каме суҳбат кунам. Бе шумо буданам, бигӯем, ки инсонам танҳо мемонад худаш. Ман аз шумо гуфта аз пеши акам дур шидагӣ ҳастам, ман аз шумо гуфта аз пеши модарам дур шидагӣ ҳастам, ман аз шумо гуфта, мардум, миллат, ватан, сарзамин гуфта, ман аз пеши, гӯем, ки ака, додар, модар дур шидам, бари шумо омадам, аз бари ӯ бари шумо омадам, ки то ки мо ватан месозем, яъне ки ба ҳамин мақсад омадам. Бароям умедвор ҳастам, ки шумоам дар бари мо ҳастед, яъне ки вақте ки атак ман метавонистам ранги дигари инсонҳо, бигӯем, ки мара бизнес меэмомалӣ кашида гирифтагӣ нест, мара ягон мол мулк меэмомалӣ кашида гирифтагӣ нест. Атак бигирем да, на хеле посерьёзно бигирем. Ман да, бигӯем, ки ягон конфликт кардагӣ нестам дар ҳаётум, ягон конфликт дамо ҳукумат кардагӣ нест. Мисол гирем да, иқавқа милисошам гуфти, ҳаму гапо ба ҳаму гап дар ҳам ҷош мешинондум, мемондум, ҳарраг намекардам, ки хеле, бигӯем, ки майдачӯйдаш гап занам. Аки хеле зуриам намекардам, аммо эҳтироми инсонӣ доштам, эҳтироми инсонӣ доштан ягон. Аммо дар ҳолати ман дидам, ки ватани ма уже рафта истодааст, ватан уже аз даст рафта истодааст, ман хестам, гап задам. Мара террорист гуфтан, экстремист гуфтан. Хоб, қабул, давомаш метам, до конца, до потери мерем. Ака, Мебинем ку ки аст террорист, ки аст экстремист. Хулас, дӯстои азизам, имрӯза ягон мавзӯи хос нест. Азбаски фикрам накарда будам, ки имрӯз ман баромад мекунам. Бегаҳтаро омада фикр кардам, фикр кардам, гуфтам бояд ман бошам, да, бояд. Яъне ки дигар ман набаромаданам қатъи аккайма баргашта намеояд пеши ман. Тақдир, қисмат ҳамин хел будааст. Яъне ки дар ҳамин роҳи мубориза гӯем ки аккамам додем, хато намекунем. Яъне мубориза ва воқеан ҳам барои ман як сипар буд. Сипари ман аз ҳозир сипаре буд, ки ман вақте суҳбат мекардам, ӯро милисаҳо бурда бигӯем ки шиканҷа медоданд. Ва ман бисёр чизам дорам, ира баъди Тоҷикистон дуромадем, баъд қатъиёшон дар ин масъала шишта суҳбат мекунем. Яъне ки ин ҷои ана чиш нест. Воқеан ҳам барои ман як сипар буд. Инҷа ман гап мезадам, ӯро мебурданд, яъне ки мара защита мекард. Яъне удара ӯ мегирифт. Гапа ман мезадам, удара ӯ худаш да қабул мекард. Имрӯза хостам дар бораи наворое ки дар интернет чарх задиста, якчанд модари аз форсзабони мо аз Афғонистон ва ҳамроҳи тифлҳо ва ғайраҳош, бигем ки кӯдаки калонтар, вориди Тоҷикистон омадиянд. Яъне греза шида вориди Тоҷикистон шуданд. Ва пештар аз ин Эмомалӣ Раҳмон як лоф зада буд, ки ман 100 ҳазор муҳоҷири афғонистонира, яъне ки қабул карда метавонам. Мо вақти баъди гапа Эмомалӣ зад, хусусан як барнома кардем, хато накунам, 47-м барномаи ман буд ё 48-м барномаи ман, айнан дар ана ҳамин бора суҳбат кардем. Айнан дар бора ки Эмомалӣ Раҳмон ё ки ҳамин ҳукумат, система, режим тавоноии 100 ҳазор муҳоҷири афғонистонира қабул кардан дорад. Агар ира тавоноиша дошта боша, қабул кунад, дар куҷоҳо ӯро ҷо мекунад? Яъне барои ӯ сарпаноҳ дар кор аст. Модари худмон, тоҷикистонии худмон, дар кӯчаҳо мондаги модаро, дохили ҳоҷатхонаҳо хоб ҳастанд, дохили намедонам, дохили мазор да хоб аст. Як модар қатъи ҳамроҳи шавҳараш, мусфеди пир, хитон дидем, дар дохили мазор зиндагӣ дорад, клеёнка кашидагӣ. Мо шуморо гуфтем ки ҳамватанои азиз, ҳамин ҳукумат тавоноии 100 ҳазор муҳоҷири аз Афғонистон қабул кардан дорад. Ё 47-м ё 48-м барномаи ман айнан дар ҳамин мавзӯъ. Албатта ки худи шумо шоҳид шида истодем имрӯз он чизе ки мо медонем ин ҳукумат тавоноӣ надорад. Имрӯз дида истодем дар пустиня, дар як дуруни қамишзор, чул, хорзор, хор, уҷа шитрора агар нигоҳ кунӣ мешавад. Дар ҳамуҷа зиёда аз 30-40 нафар, ҳоле ку 100 ҳазор омадагӣ нест, ҳамуҷа 40-50 нафаранд ё ина 80 нафар. Ҳоли 100 ҳам шидагӣ нест, ҳоли 1000 шавсу мемонем. Якчанд спортсмен, якчанд намедонам инсоное ки телевидуши шинохта ҳастанд, ҳамонҳоро овардааст, дар Тоҷикистон ҷо кардааст ва аз ӯ интервю гирифта дар ҷаҳон намоиш дода истодааст, ки ман муҳоҷирро қабул кардам, барое ки якчанд чеҳраи шинохта аст. Шояд 50 нафар бошанд ё 40 нафар бошанд. Аммо шаҳрванди оддӣ ки ҳеҷ ка намешиносаш аз Афғонистон гирехта омадааст, онҳо дар пустиня, дар байни хороя палатка ҳам нест, дар як рӯз як бор хӯрок бурда метиҳанд, дар ҳамун берун хованд. Имрӯз обрӯи мо рехта истодааст. Имрӯз ҳар як афғонистонӣ баъд аз дидани ин навор ҳар як тоҷикистониро дигар чашми дидан надора, мегӯянд ки ино намешидани инсонҳо ҳастанд. Инҷа дигар афғонистониҳо, бигем ки мардуми Афғонистон намегӯяд ки инҷа сиёсати ғалати як инсон аст. Инҷа халқи оддӣ айб надорад, тасмимгиранда халқи оддӣ нест. Ин чиза ҳеҷ вақт мардуми Афғонистон намегӯяд. Танҳо санг, туф ё ки бадбинӣ мезана дар сари ҳар як тоҷикистонӣ. Ё ки якчанд инсони дигар дигар ҷо биравад. Ҳамун миллаташун мебинӣ, ҳамун миллата бад мебинӣ, ҳамун миллат да нафрат мекунӣ. Во имрӯз ба як рӯзи умед дохили Тоҷикистон шидан, ки Тоҷикистон моро як сарпаноҳ метавад. Мо пештарам гуфтем, мо бозам имрӯзам мегем, ки ҳамун модаро, ҳамун тифлакҳо бовар кунем, бубахшен шумо моро. Мо тоҷикистонӣ ҳастем, аммо мо тасмимгиранда нестем. Мо тасмимгиранда нестем. Мо надорем ҳамун қудрате, ки барои шумо сарпаноҳ битем, барои шумо намедонам хурду хӯрок битем. Мо тасмимгиранда нестем дару давлат. Агар ҳар нафрате дорен, сари анаму калоно якчанд инсони тасмимгиранда ҳукуматдоро нафрат кунед, на ин ки ба халқи оддӣ, ба тоҷикистониҳо нафрат дошта бошед. Имрӯз он ҳолати шуморо дида ман нафрат пайдо кардам бештар дар ҳамин ҳукумат. Ман имрӯз намебиромадам, не ки имрӯз ҳамун ҳолатҳоро фикр карда ку аз ҳамун мардуми афғон дида, афғонистонӣ дида ку ман бештар нафрат пайдо кардам дар ҳукумат, ки и қадар ино харсифат ҳастанд, и қадар ино ҳайвонсифат ҳастанд, и қадар ино паст ҳастанд. Барои ино рақс боша, суруд боша. Ино мо пеш аз ин гуфтем, ки ино аз ҳиҷоб метарсанд, ино аз риш метарсанд, ино шуморо рӯи дидан надоранд. Иё дар Тоҷикистон будагӣ занҳое ки ҳиҷоб доранд рӯи дидан надоранд. Ино шуморо ҳамун рӯзе қабул мекунад, ки ҳиҷоботон ай сартон кашен партоен, мӯи сартона унао раққосаҳое ки дар гирди Эмомалӣ аст, унао бар ин лич кунен, ришотона бигирен унао мардакот. Унао рӯз шояд шуморо як бриданон битаем, шояд ӯ рӯз шуморо қабул кунанд. То оне ки шумо ҳиҷоб дорен, шуморо қабул намекунанд. Нафрати Эмомалӣ сари мусулмонӣ аст. Ин ҳамин қадар нафрат дорад. Барои тифлам, кӯдаки ширхорам, бигем нонхорам, занам фарқ надорад. Ин боша тайёрии сисолагӣ ба истиқлолият дида истодааст, ки мо истиқлолият қайд мекунем сисолагимона. Хонаи ҳамсоя сӯхта истодааст, ин дар хонаш тӯй доданӣ аст. Ин инсон дар хонаш тӯй доданӣ аст. Хонаи ҳамсоя сӯхта истодааст. Имрӯз ӯ алов хонаи ту меояд, ҳеҷ набуданда дудаш медрояд дар хона ту алова. Ина мисли Ашраф Ғанӣ ҳамун рӯз меғреза, ҳамун рӯз сарбози мо дар як рӯз тасмим мешаванд. Ин оилаи генералу маршалҳо, маршалу генералҳо ҳамун рӯз мегрезанд. Бачаш генерал-лейтенант, худаш маршал ва президент. Ин маршалу генерал ҳамун рӯз мегрезанд. Ман шумода гарантӣ метам, як соат наместанд, як соат. Ино ғамхори миллатанд, ино ғами тоҷику тоҷикистонӣ мехӯранд, ё ки онав як гурӯҳи дигаш Дар дохили интернет ман зиёӣ ҳастаму ман намедонам дигар ҳастаму ман ғами паншер хӯрда истодаму мора фалониҳо кидат кардана, мора та аз ҳаму таваллуд шидагит кидат будӣ. Мо тоҷикистониҳо ай рӯзе ки таваллуд будем кидат будем. Нав дарк кардӣ, нав фаҳмидӣ. Ҳозирам ки худоро шукр ту фаҳмидӣ. Ҳозирам худоро шукр ки ту фаҳмидӣ президенте ки ту пешвош мегӯй, дар пешаш пиштиша мегирӣ, рӯзи дроз дар ҳаққаш китобҳо менависӣ. Ҳозирам ту имрӯзам хуб аст ки ту фаҳмидӣ ки ӯ арӯси кӣ будагиша, ӯ кадом намуд раққос будагиша имрӯз ту дарк кардӣ. Ҳозирам худоро шукр мегӯм ки ту имрӯз дарк кардӣ ки инаи инсоне ки ту пешвову рақс бозиш дорӣ, яъне чӣ хеле раққоса будагиша фаҳмидӣ ки и арӯсои кӣ ҳаст, киҳо ира контрол доранд. Рус тура кидат кард, Амрико кидат кард, Башар кидат кард. Пас раққоси ҳамиё кӣ аст? Кӣ аст 10 миллион инсона контрол карда истодагӣ? Ким кай буд? О, наво начала старт буд. Генерала киштан, генерала суд кардан, сарбозои содиқа ба ном намедонам номҳои гуногун бурдан, Бадахшонда киштан, генерал Абдуҳалим Назарзодара о қиём кард гуфта бурда дар уҷа чӣ қадар офитсеру солдатора киштан. Ҳолиам дарк накарда будем. Хоин анам хеле чеҳра қатӣ меояд, тура авф мекунад, мебахшад, қатит қичоқ мегира, рақс мекунад қатит. Дар кор шава зан шава ку дар никоҳат медрора мета. Ин хел қисса дар Тоҷикистон шидагӣ аст. Ин қисса дар Тоҷикистон шидагӣ аст. Зан шадодагӣ аст, подставит кардагӣ. Ино ана ҳамун предатело ҳастанд. Ин инсоно ана ҳамун предатело ҳастанд. Не ки аз байн 30 сол гузашт, ҳолиам ки ту талбакфи бедор шидӣ, камтарак дарк кардӣ. Аммо ту зиёӣ мегуфтӣ, мара хандам мегирифт ки як зомбиам зиёӣ мешидааст гуфта. Ё ки баъзе инсонҳо хичона зиёӣ меноманд, ма вора зомбиёӣ мегуфтам, зиёӣ не, зомбиёӣ. Имрӯз ту дарк кардӣ. Дигар генералҳои мо, дигар инсонҳои мо, дигар полковнику подполковникҳои мо, дигар фармондеҳои артиш ва дигар ҷойҳои мо, полиси мо. Агар ҳами чени Талбаков агар мефаҳмидем ку, вале Тоҷикистон тағйир ёфта буд. Лекин рӯзеш мешавад ки мисли анами Талбаков шумо ҳам дарк мекунену ӯ вақт шояд Талбаков нест, ӯ вақт шояд дигар инсон нест. Якта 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 то мефаҳмем ки мерем. Мо худмон худмона қурбонӣ дода омадестем. Мо худмон худмона қурбонӣ карда омадестем. Мора касе қурбонӣ накарда истодааст. Дар ҳами Тоҷикистон ки кира кишт? Тоҷик тоҷика кишт. Ки кира зиндон кардестай? Тоҷик тоҷика. За что зиндон кардестай? Номаълум. Ҳар рӯзе ки як инсонро аз дин мебурдан, зиндон мекардан, шояд и Талбакови зардуштӣ кайф мекард ки инора зиндон карда истода. Аммо ҳамон инсоне ки чӣ диндор аст, чӣ бедин аст, чӣ ришдор аст, чӣ бериш аст, чӣ бурутдор аст, чӣ бебурут аст, чӣ сатрдор аст, чӣ бесатр аст, ӯ тоҷику тоҷикистонӣ аст. Дар осмон туф мекунӣ, меомад дар руд мезад. Як бор дар осмон туф карда бибинед ҳаматон. Кадомед ки бовар накунед, тарафи осмон туф кунед, меяд дар рудтон мезанад. Ана ҳамчуноне ки инами миллата нобуд кардантон, миллата зиндон, миллата пас кардантон, шумо хитона пас кардестен, шумо хитона нобуд кардестен. Бояд ин чизаро як одам ку чувствовать кунад, дарк кунад. Гуфтем қабул карда наметавонӣ, қудрат надорӣ, Эмомалӣ, лоф назад. Ту танҳо барои гирифтани пул ту лоф мезанӣ, якчанд каса интервюҳо мекунӣ, дар ҷомеаи ҷаҳон нишон будӣ ки оҳ, ту афғонҳоро қабул кардӣ. Имрӯз ту лоф мезанӣ ки Афғонистона ман армия медурорам. Ман светтон наметам. Попробуйт ки свет нате. Бепул мети свет дар кор шава. Тоҷикистонира свет намети ку, бепул мети света дар Афғонистон. Намхе условият мемонад ку, мешнонад дар ҳамун ручкача ку, бепул инами тоҷика ку свет намети. 24 соат светша мекши, тамоми инаму гесо, унамо имрӯз пага власта бигиранд ку, қудрата бигиранд. Тамоми гесои Тоҷикистон дар кор шавад, дар ҳамо кор мекунад мета. Попробуйт кунате. Попробуйт кунате. Ду бор мезананд сарҳад таку, ду ҷо тамия мезананд. Баъд нигоҳ ку чӣ хеле свет чун мети. Ӯ бозиҳое мекардӣ, чанд тоҷика либоси афғонӣ пӯшонда съёмка карда, о афғон омадан границаро задан, о афғон. Афғон ягон бор границаро задагӣ нест, ягон бор тарафи Тоҷикистон як афғонистонӣ ку нигоҳ кардагӣ нест, як тирам парондагӣ нест, як тирам парондагӣ нест. Ӯ ҳама рекламои хиту, ӯ агар настаяши биёяд, дуташ биёяд ку, баъд мефаҳмӣ ки кӣ меомад ба сарта. Ман свет наметам, ноз мекунӣ? Хита аруси европейский искад яка ки ман ноз мекунаму нози ман бардошта мешавад. Ӯ да нозат бардошта намешавад. Қудрата бигирад, мебинем чӣ хеле ту свет метӣ. Ку чӣ хеле нате света попробуйт ки бикши арӯз. Гестам ян ку нобуд мекунад. Ӯво кор қатӣ не, ӯ я ҳаёт зури қатӣ зиндагӣ кардагиам, биқагӣ қатӣ. Фаҳмидӣ? Ӯро религиозный бандит меган. На хеле ҳастан ку вор закону меган ку ё вор религия. Иё ҳам долия мегиранд. То ҳамин рӯза ту долияшон медодӣ меомадӣ. О, нав дар болои кӯҳ будан ку, дар ким куҷо будан. Ту долияш медодӣ. Ими як хатат мекардан ку, ту долияш медодӣ. Ту личенишон мекардӣ. Ту имрӯз мехези ман зидди ё ман тоҷикора чӣ кор кардааст ман. Уна тоҷик 80 донаш даромадагӣ дар Қамишзору дар Хорзор ховад. Ғами тоҷик мехӯрӣ? Ақаллан ҳамошад ги ҷоб тику. Ӯ ҳам тоҷикай. Ӯ дар дасташ гудак, ӯ ҳам модар аст. Ҳамун гудакча ҳам тоҷикай. Ҳамун қаки ҳам шаҳрванди Афғонистон аст. Ун омадагӣ аст. Вале ғами Панҷшера нахӯр. Ту дар ду ҳаёт, дар ду ҳаёт тармия роӣ намекунӣ дар уҷо. Дар ду ҳаёт. Ки як ҳаёт дусу беста. Ту тамоми армияро барои авлоди худат қапида истодагӣ. Ҳам та бидроян Хатлона, Кӯлоб ай тараф, Қирған ай тараф, ҳам будаги ҳаму ҷоша бигиран ку, та ҳаму ҷам армияро ина мекунӣ. Армияро мегирезонӣ, меёрӣ, дар вехи кунат ҷамъ мекунӣ, ки тура ҳимоя куна я армия. Миллат, номус, и чизо ҳичи ай барои ту. И Эмомалӣ фикр мекунед, армия равон мекунад? Мардуми Афғонистон, мардуми Паншер, бовар кунед, нами ҳукумати Тоҷикистон, ҳамин ба ташаббуси ҳукумати Тоҷикистон ҳамин толиб рушд ёфтагӣ аст. Яроқ ҳам ҳамита гузаштагӣ аст, хурду хӯрок ҳам ҳамита гузаштагӣ аст, табобатошон ҳам дар Тоҷикистон шидагӣ аст. Агар ягон касале, ягон маҷрӯҳ шаванд, табобат, ҳамаи чи, ҳамаша ин ҳами Тоҷикистон ёрдам карда омадагӣ аст. Ин ҳами ҳукумат, мардуми Тоҷикистон не, ҳукумат. Бовар кунед, ин ҳами ҳукумат ёрдам карда омадагӣ аст. Имрӯз ака хестааст дар майдони сиёсӣ, бозам киртачакан пӯшида Эмомалӣ гуфти ҳамун гапо, рақси киртачакан дора. Ма армия равон мекунам, ма света наметам, ма ира қад мекунам, ма ура қад мекунам. Иё ҳамаш мардуми Паншер, ҳами шернарои Паншер. Ин калимаҳои аз Тоҷикистон, аз ин раққоси Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба ном президент садо метиҳанд. Аз ин карда як туфи паншерӣ вазм дора, вазм, вазм. Як шермарди паншерӣ, як сарбози паншерӣ дар як палӯи тарозу туф куна, дар ин тарафаш тамоми гапи ҳукумати Тоҷикистон ҳаму боломақома бимонен, ҳаму туф вазминтар аст. Бовар накунед дар ин ҳукумат. Асли қотили тоҷик, қотили афғон, қотили ҷомеа, қотили башарият агар ҳами 10 нафар бошанд, аз ҳаму даҳгона яташ Эмомалӣ ба нами системаш аст. Агар 10 системи қотили башарият боша, як системаш ин системи ҳукуматдории Эмомалӣ аст. Бе ҷанг, бе ҷанҷол 30 сол мешавад, ба рақс бозӣ 10 миллион тоҷикистонира қирша бировард. Ғуломам сохт, марди корам сохт, зинд, тамоми кора кард. Ман аз шумо, бовар кунед ки, эҳтиромона хоҳиш мекунам, мардуми Паншер, бовар накунед дар гапӣ. Мегӯянд ку, агар дар як ҷо бовар кунӣ, қавеи худат ду тақсим мешавад, яъне интизор як ҷо мешавӣ. Аммо бидонӣ ки дар ягон ҷо ягон чиз ба умед нестӣ, худат зада меброи ҳамун ситуация, яъне аз ҳамун ҳолат худат зада меброӣ, барои медонӣ дигар нест ягон инсони дигар бошад. Агар ки шумо имрӯз ба ин ҳукумат бовар кардем, ман шумо однозначно мегӯм ки, яъне хаёли шумо, дар дили шумо як нимта мешавад, нимта ғайрати дилтон ҳукумати Эмомалӣ мешавад, гӯё ки ин меояву имрӯзу фардо ба шумо ёрдам метаҳад. Аммо ба ин бовар накарда, ҳар чизе ки ҳаст, гуфти ҳамун рӯзҳо ки собираться карда, яъне худа ҷамъ карда, беинтизории ягон ҷо, беинтизорӣ. Агар аз тамоми дунё интизор бошен, интизор бошен, ки аз ҳукумати, аз сохтори Тоҷикистон интизор набошен ягон чи. Як дона солдатам шумо дар роҳӣ намекунад, ин намеравам солдатҳо. Барои ӯро бурдан дар уҷа бояд ҷавобгӯ шидан дар кор аст. Дар иҷа бояд ҷавоб битӣ: за что ту бурдести, барои чӣ бурдести ёра? Падар модари солдату сарбозо дар уҷа кишта мешавад, чӣ ҷавоб метӣ? Ҳимояи киҷора кард, кишта шид фарзандат? Яъне и чизо аст. Маршалои хитон грех рафт, солдати мо меравад дар уҷа, солдати сарбози Тоҷикистон меравад дар ҳолати маршали хитон бигрезад. Ба умеди ё нашед, миёнтуна сахт банден. Узбекоя матал доранд: «O'ynoshga баймед bo'lib, бер qolgan boshim», мегӯянд занакҳои узбеко. Ҳам хеле ҳам матал доранд. O'ynashga баймет bo'lib, бер qolgan boshim меган. Ино да баймет чида бо беватан мемонед. Бовар кунед. Барои ҳамин ёд аслан бовар накунед. Аслан дар кӯмакшам, дар ин сафсаташам, ин светама мекишим мега. Ин ҳаму хонуми якуми ҳами первый леди меган ку хонуми якуми ҳами Толиб ҳами Эмомалӣ Раҳмон аст. Хонумш аст. Хонум ҳеҷ вақт зидди шавҳар садо баланд карда наметавонад. Эмомалӣ да агар ҳамаи корро бикуна, танҳо Эмомалӣ мехоҳад қудрати худша ҳифз кунад дар Тоҷикистон. Ин ғами дигари инсон да нест. Ин аблаҳ зиндагӣ мекардаги ҷо номаш Данғара аст. Дар ана ҳамуҷа наздикони манам зиндагӣ мекунанд. Ҳамун Данғара 30 сол мешавад дар ҳамун аҳволе аст ки ҷойҳое ҳаст ки мотар, яъне мошин рафта наметавонад. Хар қатӣ асп қатӣ мегардӣ. То имрӯза свет надора ҳамо. Соатакӣ свет мегиранд. Ҳамун аз хонаи Эмомалӣ 8 километр, 10 километр у тараф аст. Дур нест. 10 километр он тарафи Данғара об надоранд бихӯранд, об нӯшидани об надоранд. Ин ғами рафта ора Паншера мехӯраӣ? Шумо фикр дорем ки ин рафта ғами Паншер мехӯрад? О, на видеора бибинед, ҳамунам занҳои аз Афғонистон, тоҷикҳо, тоҷик форсиҳо омадагӣ аз қатъи тифлҳои майда дар майдон хов аст. Ҳадди ақал шуморо усу мемонем, ғами амура намехӯраӣ. Ҷо карда натонист ҳаминора дар як ҷои амн. Эмомалӣ Раҳмон агар ҳами дунё чапа шавад, ин барои ҳимояи курсиш ки то ин ки ин курсира, ин бойгарира, ин ғоратора, ин домодош ки дар ҳамаи ҷо ҳаст, ин курсиҳоро ба ҳамун фарзанду домодош мерос гузоштан аст. Ин курсӣ мерос ба ҳамун Рустамаш гузоштан аст. Имрӯз ман дар ютубам дидам ки дар байни Аҳмади Масуд яке аз қаҳрамонтарин ҷавон аст ки худаш дар ӯ байн истодагӣ, Рустам як пионскара дар бараш мондан, намедонам чун чиё навиштагӣ буд, ман дурустам нахондам. Наход шумо дар бари шер як шакала монда сравнивать кунед, бигӯед ки наход ҳами корро бикунед. То ҳами дараҷа пас рафта ҳами миллат, ман намедонам, бовар кун. Предатель дар ягон ҷо бахшида намешавад. Ҳамун сарбозое ки тасмим шидан ку, во имрӯз пага, о бале, ҳоз ҳеҷ намеган. Ана ҳамин сценарий, ҳамин кинофилме ки имрӯз тасмим шидану тарафи гузаштан ва куҷо шидан, ин сценарий солҳои 90 ба 97 байни имрӯза ҳукумати Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва байни як гурӯҳ мухолиф ана ҳамин сценарий гузаштагӣ буд. Ва як гурӯҳҳо силоҳҳоро тасмим карданд, тарафи ино гузаштанд, вазифаҳо гирифтанд, генералҳо шиданд, полковникҳо шиданд, гуногун сохторҳои Тоҷикистонда масъулият вазифадор шиданд, кор гирифтанд, хонаҳо сохтанд ва якта якта out, one out, one out, якта якта out кард ёра. Киштагиша кишт, зиндон кардагиша зиндон кард, туҳмат кардагиша туҳмат кард. Ягон ино намонда. Ва як чандташ успет кардан гирехтанда, шояд. Ва гирехтагишам ёфта оварда имрӯз дар зиндон аст. Гирехтани то куҷора мегирезӣ бугӯ? Уно овардан дар зиндон аст. Инсони предатель, инсони тасмимшаванда, ӯ ҳамавақт предатель аст. Новобаста аз вазъият, ӯ предатель аст. Ӯ имрӯз ки тира фурӯхт, қичоқи оғӯши ӯ инсон рафт, фардо агар ки як чиз шава, ӯра мефурӯша, бо оғӯши дигар кас меравад. Яъне определённый инсон нест ӯ инсон. Як нигоҳ надорад. Ҳар ҷое ки нон тӣ, думша меҷумонад. Ҳар тараф бугӯй нон тӣ, як тараф нон тия, як тараф устуғон партой, нон мондагӣ тарафи устуғон медава. Яъне и ки аст? Саг. Соҳибаш агар як бурида нон партоя, ҳамсояш агар як лапка гӯшт партоя, нона як бу мекашаву тарафи гӯшт медава. Яъне и саг аст. Дар нони соҳибаш шукрона накарда тарафи гӯшт медава. И саг аст. И хеле инсоно дар сахтӣ тоқат накарда тасмим мешавад ва уҷа сахтӣ биёяд, бо дигар тараф тасмим мешавад. Ин солҳои 90 дар мо шидагӣ буд. Соҳибош нон додан, нона як бу кашидана, ҳамсояи тарафи дигар гӯшт дод. Нона як бу кашидана, тарафи гӯшт рафтан, гуфтан серавно як гӯшти хурдагимон мемонад. Не ки оқибаташ вой шид. Ин қаве набудани инсон аст. Барои ҳамун умедворам ки яъне бедахолати дигар кас масъалаи Афғонистон ҳал мешавад ва хеле вазъият ногувор аст. Ман шахсан худам қалиқ ҳастам, не ки ҳар як афғонистони дар дилам месӯзад воқеан. Хусусан ки ватани ман Тоҷикистон аст, номи тоҷик. Баъзе инсонҳо бале хурсандӣ доранд, не ки ман барои номи тоҷик ҳар як фарзанде ки дар уҷа вафот шида истодааст, зери зулм қарор гирифта истодааст, ин ҳодиса як чанде пеш дар Ӯзбекистонам ҳамин ҳолат шида буд. Дар як шабонарӯз 12 миллион, ӯ вақту ака 8 миллион буд, хато накунам, ё 7 миллион буд ё 6 миллион. Дар як шабонарӯз тамоми 10 миллион қариб бигем тоҷик айрӯи замин нобуд шид, паспорт узбек шид. Дар як шабонарӯз. Дар ин ҳолат тоҷикои Афғонистонам хомӯш буданд, тоҷикои Тоҷикистонам хомӯш буданд ва ғайраҳо ҳам хомӯш буданд. Ки ман худам қалиқ ҳастам, туркзабон, аммо ман тоҷикистонӣ ҳастам, ватани ман Тоҷикистон аст. Ман ҳеҷ вақт ӯро фурӯхтагӣ нестам, ин намефурӯшам дар ягон ҷо. Дар як шабонарӯз 5-6 миллион тоҷик аз харитаи рӯи замин нобуд шид номаш. Ҷасадаш монд, паспорти узбек шид. Ҳама хомӯш буд. Имрӯзам 15-16 миллион аст, 12 миллион аст тоҷике ки дар Афғонистон аст. Форс, забони форсӣ аст. Ин забон забони форсӣ аст. Аз байн рафт номи анаму форс. Имрӯз аз Афғонистон аз байн меравад. Бозам форс хомӯш. Бозам баъзеҳо религиозни қарсак мезананд, алҳамдулилло. Баъзеҳо мазҳаб қарсак мезананд, баъзеҳои дигар аз тарс мисли мурғи курук дар болои тухм мешинанд, хиёл мекунанд ки ин чиз чандин сол пеш дар Ӯзбекистон шид ва имрӯз дар Афғонистон шида истодааст, ё фикр намекунанд ки фардо Тоҷикистон меояд, баъд фардо Эрон меояд. Ва чандин солҳо пеш ана ҳамин чизҳо сари курдҳо омадагӣ буд. Курдҳо ҳам форс ҳастанд. Салмони форсӣ, ин ки буд? Ин курд буд. Яъне ки ино ҳам форсҳо буданд. Ва чандин сол пешҳо Як бигем ки 40 миллион форс аз замин нобуд шид харита. Ҳама дигариёш хомӯш шиштагӣ буданд. Баъд дар Ӯзбекистон, имрӯз Афғонистон, баъд Тоҷикистон, баъд Эрон. Ҳамин қатъӣ гуфти ҳаму гапҳо бисмиллоҳ Аллоҳу акбар ҷаноза хонда мешавад, тамом нобуд мешавад. Як чандта мемонанд, ино ҳам мегӯянд ки чӣ дар кор аст, мераванд паспортҳошона ё пашту мекунанд ё узбек мекунанд, мераванд дигар. Ҳамин хел аст. Хомӯш бестед, пӯшен даҳантона, гап назанед. Ва ин таҷовузҳо аз дасти толиби тоҷикистонӣ ба ном Эмомалӣ Раҳмон, раҳбари ал гуфти ҳаму гапо ал демократияи Тоҷикистон, 30 сол дар номуси дину миллати форс таҷовуз кард. Тоҷикистонӣ 30 сол мешавад таҷовуз дорад. Ва аз ин чиз тамоми афғонистонӣ хабар дошт, тамоми маршалҳо хабар доштанд аз ин чиз, медонистанд. Замини Тоҷикистон фурӯхта шид, дар Чин дода шид. Ва аз ино медонистанд ҳама маршалу генералу ҳама ино хабардор буданд. Ҳама та даниш пӯшидагӣ. Як инсон намегуфт ки ин замин замини Тоҷикистони аҷдодӣ аст, ки имрӯз қитъа тақсим шидааст, аммо мо позволят намекунем ки дар аҷдодии мо як инсон чашм ало кунад. Хомӯш буд. Маршалу генерал ҳама мегуфтанд хай ҳам тоҷик худаш медонад, дави аспш медонад. Яъне ки форс пора шид, форс тит шид, форс шикаст ва форс рехта истодааст имрӯз. Қисми дину мазҳаб, қисми дигар тоҷику афғону эрон ба худошон ном гирифта, аммо ино буданд форс. Имрӯз рехт шикаста буд. Чандин чанд қадар пешҳои ё шикастагӣ буданд, тақсим будани ё шикастани ё буд. Имрӯз Амрико ё ки дигар давлатҳо тамоми ким кадом минтақаҳоро забт карда гирифта штати худаш дохил карда, мега штати ма аст, мега. Ура диншам дигар аст, забоншам дигар аст, англисиро ёд дода, аммо тоҷику афғону имрӯз тақсим шидагӣ аст. Эрон ино забоношон як аст, ҳама гап зана, эронӣ гап зана мефаҳмам то қадри имкон, ман гап занам мефаҳмам, бародари афғоним гап зана мефаҳмам, ё ки ман суҳбат кунам бародари афғоним мефаҳмам, ҳарф занам ӯ ҳам мефаҳмам. Тит шидани форси шикастани форс буд. Имрӯз нобуд шидани форс рехтани форс аст. Имрӯз ин рехтани форс аст, барое ки якчанд предателҳо, худфурӯшҳо дар сари ин миллатҳо пора кардана худфурӯшҳоро раҳбар монданд. Барои 4 танга доллар ино миллатам фурӯхтанд, ҳамаро фурӯхтанд. Ва як гурӯҳ раққоси дига таҳмондалесҳо ки ӯ миллиона мегиранд, дар ино ягон сумак медода мемонанд. Пропагандонҳо рӯзи дароз дар телевизиону дар дигар ҷоҳо меброянд, пропагандонӣ мекунанд, рақс организоват мекунанд, бозӣ организоват мекунанд. 30-солагии истиқлолият мегӯянд. Шояд тӯи нобуд шидани форсҳо бино мемирад ё оши худоӣ. Чӣ бино мемирад намедонам. И тӯйҳову и консертҳоро чӣ биномем? Оши худоӣ биномем, тӯи нобудшавии форсҳо биномем. Намедонем, ки бо худтон метавонем, ки ягон чизи дигар биномем. Ва як гурӯҳ равшанфикрҳои дигар дар дуруни журналисти СССРҳо шишта, мо мавқеи паншерӣ дорем. Намерен ва ӯ я 80 дона занакҳоро соҳибӣ кунен, хона битен, ӯра ҷо битен, я сарпаноҳ битен, як луқма нони гарм битен ӯ тифлҳоро. Мавқеи паншеритон киҷода аст? Ё ки фақат дар дуруни кабинет лағлақ кардан мавқеи паншерӣ аст? Ҳамин қадар мавқеи паншерӣ дорем? Ё ки надидестен шумо ӯ кӯдакҳоро дар байни янтоқзор мондагӣ, кӯдакҳоро дар майдон мондагӣ, зану кӯдакҳое ки бечораҳо гиреза шидан омадан? Ё ки ӯро надиден шумо, мавқеи паншеридорҳо? Ҷаласа мегзаронем, як ҷаласа намегзаронем, бигем, ки дар ҳамунҷа мондааст 80 нафар ё 70 нафар ё 60 нафар кӯдакҳо, тифлҳо ҳастанд. Биё, мо як мавқеи паншерӣ кунем, партоем, пул партоем, равем, автобус қатӣ гирифта биёрем дохили шаҳр, як мавқеи паншерӣ кунем, ягон ҳамун типографиямона, кабинетомона ба мора битием, зиндагӣ кунад. Як мавқеи паншерӣ намегирен ҳамунҷа? Мардуми Паншер ина ҳами аст, ина ҳами инсоное, ки мавқеъ мегӯянд ба шумо, дурӯға сафсата мехонанд, унаму чорта занака ҷо карда наметавонанд, чор кӯдака нигоҳ карда наметавонанд. Ино ҳоло мераванд, барои шумо кӯмак мекунанд? Ино намекунанд. Ба умеди ё нашем. Хоб, хулас, дӯстои азизам, узри зиёд, хеле зиёд шояд суҳбат кардам. Ба ҳар ҳол, инҷа ана Салим аст, хеле бечора дӯсти азизи манзарат, ки хеле интизор шидӣ. Бародар Салим, салом алейкум. Бошад, бошад. Ва алейкум ассалом. Сози ҳастанай, хубӣ? Ташаккур, умедворам, ки шумо ҳам соз бошен. Имрӯз камтар кӯтоҳтар гап мезанем, бародар. Бигем, умуман барномаро кӯтоҳ мекунем, яъне ки қадди шумо не, барои ки поёнда дига одам нест, ҳама даромадагиҳо монда шидан, баромадан рафтан, хитон истодене, ки ҳамин мавқеи инсонидор меиста, ӯ дигар тоқат намекардагиш, баромадан рафтан. Ҳеҷ гап надорад. Бародари азиз, фикру назарҳои шумо, яъне ки Тоҷикистон метавонад, ки ба Панҷшер армия равон кунад, яъне ки ҳарбӣ равон кунад ба Панҷшер кӯмак? Фарз кардем, фардо доказать омад, ки намо аки намедонем, ё бо доказать ш доранд, самолётҳои беспилотник қапидагиан, намуҷа суратош аст, камерао омадагӣ, беспилотник задестай, беспилотник камера кадестай, ҳама ҳам чизош аст. Дигар чи дар кор аст? Бо аки хеста аст, вале аки як анекдоти қавитар аст, сахттар аст, намегуму. Нос кардагӣ бар ин яке нос кардеста, мо агар бидонем, ки Покистон дахолат дора, мо ҳам дахолат мекунем, ки армия медорем, свет наметем, светора мебрем, дар Афғонистон свет наметем. Чӣ фикр дорӣ, бародари азиз, дар ҳамин ламатсаи Эмомалӣ Раҳмон дар нози карашмош? Ламатсаш ҳамин дурӯғ. Ӯ одаме, ки бихоҳ, агар ёрдам кунад, бихоҳ, мо ҳамуҷа ҳамаш тоҷика, бе ҳамин ҷанг, ҳамин гапу бе кашмокаш вазифаша бигем, ки бояд бикунад, ёрдам кунад. Охи, унаҷа як чандта занак мондааст, кӯдакҳо қатъи ёрдам карда натонистестай. Яй пеш 30-солагӣ тараққӣ дидестай, истиқлолият наметавона, наметавона ӯро оварда. И таҳадди истиқлолият дора, дар тай фукш истиқлолият. Чӣ хелу 100 000 ё ки намедонам, 70-80 та инсона мегира, ҷобаҷо мекунад? Кӣ вақт дора ира карданда? Охи, ин 30-солагиш нами барои бо ҳамун халқа фиреб кардан. Агар ин 30-солагира, 30-солагии истиқлол агар қайд мекард, кани охи тарафайн кани? Бигем, як тӯи барои вақтгузаронӣ хичай охи. Намедонам. Даъвои истиқлол мегӯянд, даъвои чӣ мегӯянд, ин як тӯи хичай, не бо як вақт хиш мегузаронанд, ки мерава. Агар истиқлол мешид, кани тарафа, тарафи дигар кани? Охи, сулҳ нест, истиқлолият, яъне мустақилияти Тоҷикистон. 30 сол аст, ки Тоҷикистон, яъне мустақилияти хича гирифт. Значит, халқ ҳама халқ бедор. Ки значит худаш ба худаш ҷанг кард, як гурӯҳи дигар овард, ҷанг кард, зад, ҳамаро кишт. Ӯ гуфти гапҳо ӯша янима кард, тамом, худам ҷанг кардам, худам сулҳ кардам. Не, ма пешакӣ гуфтам. Ҳамирам фикр намекарда бошам. Тела ҳеч ка намебахшад. Инсоне ки фурӯхта мешава, ӯро ҳеч ка намебахшад, гуфтам ку. Барои вазифа фурӯхта шид, барои дигар чизо фурӯхта шидан. Гуфтам ку, мисол, на, мисол, саги бибин, бародар, саги ту аст, ту дар пеши саг ҳар рӯзи қари нон парто, аммо ма аю тараф ҳамсоятам, ҳар рӯз гӯшт мепартом дар саг, дарам вехи агарот гӯшт мепартом, ту дар ҳавле нон парто. Ҳамун саг ҳам тарафи гӯшт мерава, нона намехӯра. Як рӯз баъд гӯшт истодаги ҷода нон да чӣ мекова? Хиша азоб дода. Ҳамин хел шид, соҳибош нон дода, нона признавать накард, тарафе ки гӯшт дод, ҳамус рафта. Вазифа додан, уҷада мансаб гирифтан, иҷо омадан, иҷа гуфтан, ки иси фоиз ту вазифа давлат ҳастааст. Гуфт: хай, ту ина идора дар раисӣ, ки ту наоҷа инатари кор ки, ту инаиҷа командир ша. Аз ӯ тараф ӯ гуфтан, ки биё инаиҷа генерал ша, биё инаиҷа министр ша. Ӯ гуфт: ман чӣ кор мекунам дар иҷа? Як час да гуфт, яму гапо командир мешам, мисол гирем, як полковник мешам, ман уҷа генерал мешам, вазир мешам. Партофтира рафт, мисли ҳаму гуфтам ку, як нон, ӯ тараф гӯшт, рафт тарафи гӯшт. Ҳамин хел шид. Ҳастанд инсонои хеле, инсон аст, дар ҳар ҷо ҳаст инсон. Таъриха ма сахт бад хондагӣ нестиму. Не, таърих нест. Не, барои дигар чӣ гапма аслан, барои дигар чи, барои ҳами инқилоб, инқилоб мегӯянд ку, инқилоб якумш бояд айдуру шававу не ки дуюмш, ба фикрам, дар куҷое ки инқилоб шидагиай, ҳамуро як чӣ хел бигӯм, сарфармондеҳ кардагиай, дуруст? Охи, сарфармондеҳи мо якташ Эмомалӣ аст, дигареш Рустам аст, генералои мо дига нест. Не. Эмомалӣ, бачаҳои холаву амоаша, тағоёи Эмомалӣ, дигар мондагӣ боқӣ генерал полковник. Масъалаи инқилоб да гуфтестам, вақте ки дар ҳамин мисол дар таърих ҳаму куҷое да ки як мисол зидди ҳамин, чӣ мегӯянд, диктатор, зидди як мисол чи ҷанг кардагиянд, ҳамвор ягон мисол вазир ё ки, чӣ мегӯянд, сардори амният ҳамво ташкил кардагиянд. Ҳар хел мешава, халқӣ мешава, ки армия тарафдори халқ мешава. Мешава ҳолате, ки армия дахолат намекунад, фақат бехатариро соблюдать мекунад, бигем ки то ин ки халқ медона, ҳамун раҳбараш медона, интихоб мекунад ё ки намекунад. Ё ки ина дар Покистон шидагӣ аст, мисол гирем, ҳамун чанд инқилоби шидагӣ аст, армиям агар инқилоб кардагӣ бошад, армия инқилоб кардагӣ аст, қапида истодагӣ аст власть а, то ин ки мардум власть и нав интихоб кунанд ва армия биспора. Яъне армия захватить карда, власть а гирифта, дигар додагӣ хеле шидагӣ нест. Яъне гирифтан власть а, временно ҳукумата қапидан истодан, интихобот гузарондан, дигар парламентҳо. Яъне ки армия ҳеч ка дар президентӣ ширкат накард, аз дигар, бигем, чизо ширкат кардан, мардум интихобша кард, президент интихоб шид, ҳама 100%, армия власть а спорид, боду ҷоша гирифт, позитсияшда истод. Мақсад гап ма дар че, мақсад гап ма дар меяд, ки ҳамун генераломонро мегӯм, ҳамун генерало. Несту генерал. Бисёрш ку мегӯяд, ки ҳо, безор шидагиянд, мо тарафдори шумоем, шумо ҳаракат кунед. Бародар, ма дар гӯшои хармам тари ситора бизанам, бугум: хари ма генерал, айта подчиняться мекунӣ? Ҳамашам хеле мегӯӣ. Дар ҳами китифои хармам тари значок бисозам, аму мерезам, ам тари значок меорам, дар ам ду бари тиқими хар мезанам, мегӯм, ки хари ма генералай, подчиняться мекунӣ ту? Ки да подчиняться кунад дар ҳолате ки ҳамун хари ма ва ҳамин ардаш баробар аст? Мисол, просто Эмомалӣ худаш ба забонаш гуфтагӣ аст, ки айдарин чанг лои хок овардамад, ломпастора задам дар китифат. Ҳам хел аст? Бале. Фарқ байни анаму харе, ки ман меёрам, дар ҳаму тихмош дута ситораи генерал мезанам, пордумша, гуфти ҳаму гапо, сирх мекунам, ай краска и сирх мезанам, пордумша, мегӯм, ки генерал ай, подчиняться ш кунед. Дар нахтош ядата медал педалои фальшивый ра мечаспонам, мегӯм: генерал ай, подчиняться кунед. Мегӯй, набоша байни ҳамқа генерал да набоша якта ақал ё дута. Охи дар ҳолате ки худи Эмомалӣ Раҳмон ки мисол гирем гуфт ки ман айдарин чанд гиллои хок овардам, ломпастора гирифте намад генерал шидем. Як дақиқа гапи қабул. Так, dzień dobry. Dzień dobry. Хоб, манзарат, занги телефон. Гапи шумо қабул ака, ҳамунҷа бояд бошад ку ақаллан якта ё дута. Кадомиш масалан? Кадомиш аст ки истина заслужить кардаги генерал? Генерале ки заслужить кардаги аст, мардум интихоб кардаги аст, ба ихтиёри мардум ба мо бигем военный қатъи мо заслугаи худаш қатъи гирифтаги званиера. Кадомиш аст бародар аз нигоҳи худат? Бугӯ. Ҳозираш даишка. Ҳам ядутай буд, мурд, бирафт. Киштанаш ё Айти агар талаб кунем, кадом генерал? Кадом генерал дорем мо? Ҳамаш генералҳои фальшиви сохтаи Эмомалӣ аст. Ҳозираш да бале. Як рӯз ҳам Берӯз Тағайзода буд, хато накунам, чоп кардагӣ буд. Кадоме аз ино аз ин махлуқо чиз навиштагӣ буд. Кадом аз ин махлуқо ба инсони ҳарбӣ монанд ҳастанд. Институти санъат тамом кардагӣ ҳастанд, артистан, раққосан, намедонам, тавлакзанан, доиразанан, аз ҳамо институти санъат оварда ломпасш додагӣ аст. Баъд институти санъат ӯ ҳофизам шида натонистанд, иқа кӯшиш кардан ҳофиз шаванд. Мисол гирем Одина Ҳошим, Парда Қосим ва ғайраҳош ҳофиз шида рафтанд. Ино ҳамкурсои ҳамо буданд, мисол гирем инаи Зафар Нозим, худо раҳматӣ, мисол ҳамкурсои ё буданд. Ино ки ҳофиз шида натонистанд, рафтанд чӯпониву дар Данғараву дар дигар пушта деҳқонӣ. Эмомалӣ гирифт овард, гуфт хай биё ту ҳамин раққосаи ҳофизи хубӣ, ту ҳамин стили санъата медонӣ, мардума ман раққоса кардестам, бояд барои мара ҳамин стил дар кор. Овард генералшон кард. Марҳаматина биги генерал ҳамаш. Кадом аз ҳамон махлуқо ба инсони ҳарбӣ монанд ҳастанд? Кадомиш? Шикам ина меқа. Дар ҳаётиш 1 километр давидагӣ инсон нест, фақат мехӯра, менӯша, зино мекуна, ҳамон пулое ки Эмомалӣ меташ, ҳамто ҳамон сагвори хӯрда хованд. Кадомиш ӯ ҳарбӣ ҳастанд? Кадомиш ҳарбӣ? Охи ман намефаҳмам ӯро чӣ буд. Кадоми ӯ шӯрнокӣ доранд? Кадоми ӯ тактикаи ҳарбиро медонад? Ҳеҷ ҳеҷ кадомиш намедонад. Соф раққос омадагӣ. Ин инҷа муҳоҷирбачаам омадааст. Хоб, муҳоҷирбача салом. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Салом бародари азиз. Чӣ фикр зиёд умедворам шумо ҳам хубе. Чӣ фикр дорен шумо бародари азиз? Хеле шумо. Нав даромадам якию фаҳмидам дар бораи генерал гап рафтиса. Эмомалӣ Раҳмон мегӯяд ки агар ки дар ҳолате агар мо ки фаҳмидем ки Покистон дахолат дорад, дар онҷа армия медрорем ва аз он дуюмеш ки мо светора қатъ мекунем, дар толибо свет наметиҳем. Чӣ фикр дорен шумо худтон? Яъне метавонем Эмомалӣ корра карда? Фикри мо кун наметавонам гужо. Генералоям фаршивиш қатӣ. Ягон генерали аниқ ҳаст уҷа ки генерал шуд? Шахсан ман гуфта истодам ки бародара савол додам, гуфт ки генерало бояд ягон фикр кунанд. Ман гуфтам ман харма биёруму дар китифош дута ситора бизанаму дар нуқташ ва пордуме ки хеле мебанданаш сирх краскаш кунам, бугум ки инами генерал аст, пачиняца кунем. Ки пачиняца мекунам харда? Ягон одам пачиняца намекунам. Хар чӣ ва генерало чӣ? Ҳаме Муар Раҳмон ба даҳанаш гуфт ки айдуруни чанг хок овардам, ломпастора додамад. Фарқ байни ҳамо хар ҳамо чи аст ки ҳичира намефаҳмам. Овардааст ҳами генерал званиш додааст, полковник званиш додааст дар ҳамҷо. Чӣ кор кунанд? Чира буд мекунанд? Ки ози ҳамуда пачиняца мекунад? Ҳамо одамои худаш бо ки мекунад? Ҳамо ки пушиш хӯрда гаштаистанд ама ё Ҳарбиёмаш кишта шид, инсоное ки ҳарбӣ буд кишта шид, ронда шид, грехтагиш грех, зиндон шидагиш зиндон шид. Инсоное ки дар плечо, гуфти ҳамун русо, ки таҷрибаи ҷанг, тактикҳое ки доранд, хондагӣ ҳастанд, медонистанд, ё ки нахонда бошанд ҳам тактикаҳо доранд, ҷанг кардагӣ ҳастанд, мисол, служить кардагӣ ҳастанд, дар ҳамин хизмат кардагӣ, ӯ нестанд. Инаяташ Рустам, Рустам Эмомалӣ, генерал лейтенант, марҳамат. Дар ҳар як день рождения ш як звание подарка гирифтаги. Ай рӯзи ки оташ президент шидаги, дар день рождения ш звание подарка мекунад. Имрӯз то генерал лейтенант омадааст, расида. Марҳамат, уна як наркоман аст, як наркош аст. Чӣ ҳал мекунам, чӣ ҳал мекунам? Ҳақа, ҳақа, неки ака, як вақто ман шофёр будум. Як одам, ҳамун коргари бывший, мегӯм, акун пенсия буромадаги, пенсионер, ҳавай қати чақчақ кардак омадем. Вай одамам хеле сол кор кардаги. Ман дар бораи генерал савол додам оварда, ки ман гуфтам, Тоҷикистонда адолат ҳаст? Вай гуфт, вай одами калонсола, е бачаам, гуфт, ҳамин Тоҷикистонда, гуфт, ҳамиқа хизмат кардем, гуфт, яке кадри одами калонсола, кадри кӯҳна, ай куҷо адолат? Гуфт, ина мо ҳамиқа хизмат кардем, полковник қати мондем. Ҳавай гуфт, полковник қати мондем, қати ман Россия омад. Гуфт, Россия рафтаистам, мерам, чӣ мекунам, паспортама урус мекунам, пенсия ай онҷа мегирам. Ман гуфтам, баъд ҳамиқа кор кардем, гуфтам, генерал надод шумода? Гуфт, не, генерал нашидам. Барои, мега, барои генерал пул дар кора, мега. Бародар, ман одамеро медонам дар ҳамин Тоҷикистон, полковник буд, намедонам, кор кардагӣ, медонад, ки пенсияи Тоҷикистон паст аст. Аз Тоҷикистон, аз занаш, аз ЗАГС ҷидо карда хича, дар Россия рафта, додараш дар Россия зан дорад, додараш официально ай занаш никош ҷидо карда, ай ЗАГС, и қати акаш қати ЗАГС карда, акаш то гражданство ша гирифтана. Баъди гражданство ша гирифтан хича пенсия карда, бо ай ЗАГС ҷидо кардагӣ ҳастанд, дар Тоҷикистон аз пенсия мегира. Хо ҳамон полковник аст, ай Ванҷ аст, Ванҷ, ман медонам. Ихе бисёранд, бисёранд, номбар кини, ҳамин қазиётанд, ки тамом намешавад. Генерало, полковникҳои Тоҷикистон, подполковникҳо аксараш кӯшиш мекунанд ай Россия пенсия биброянд, то ки каме ай Россия, бигем, ки пенсияш чи аст, хубтар аст. Барои ки Россияда бисёртар метавонад. Дар Тоҷикистон чанд сум мегирад? Тоҷикистон намерасона, хо, барои хичон, барои хӯрдани хичон намерасона. Хизмат. Ина мега Раҳмонов шери нар, мега ку. Бифармо, бародар. Ха, гап зана ку, кадом? Дар шери нар хел фаҳмиди, ҳамун нар буданиша? Раҳмонов шери нар. Микрофонш киштагия. Микрофон такшо, Раҳмонов шери нар навиштагӣ, микрофон такшо. Ку як гуфти, ҳамун гапо бугу ку, дар куҷо диди нариша, чӣ хел фаҳмиди нар будагиша? Салому алейкум, Астанаев. Ва алейкум салом. Чӣ хел фаҳмиди нар будагиша? Шери нар, шери нар, Раҳмонов молодец. Барои чӣ ман Аширов ба телефон мекунам, занг мезанам, фақат ҳамин гурӯҳи 24 ҳамаш ба занг мезанам, ҳамин Раҳмонов телефон, тарафдор Раҳмонов сразу қатл мекунанд ё гапи мезананд. Шумоям гурӯҳи 24, мана бед, конкретно гап мезанем. Майли, майли, бефармоед. Раҳмонов шери нар будагишоз ман доказать мекунам. Хоб, доказать кунед. Доказать мекунам. 30 сол хуни мардума хӯрда гаштааст, падар лаънат. Мардум ягонташ гап намезанад, намехезад, фақат ҳамин ош намехезаду, просто аз пушти парда гап мезанад. 30 сол боз Додоҷон Атаулов чанд сол гап задан, гап задана бас кардан, уже дидан, ки мардуми тоҷикади намешавад, ҳамаш тарсу шудагӣ, бас кардан. Бибин, Додоҷон Атовулоев аслан, бигем, ки бас кардагӣ нест, ҳеҷ вақт ӯ бас намекунад. Инсоне ки мубориза аст, инсоне ки ӯ додо, бибин, бародари азиз, як инсон тасмим шидагӣ нест дар ҳамин ҳукумат, и Додоҷон Атовулоев аст. Як инсон, як инсон фурӯхта шидагӣ нест. Ба пул, ба мансаб, ба ягон чи, и Додоҷон Атовуллоев аст. Ира фуромӯш накунед ҳеҷ вақт. Единственный инсоне ҳаст, ки ролтонам хӯрда боша, намедонам, агар пирожки хӯрдагӣ боша ку, зато ба фурӯхта нашидагӣ инсон нами Додоҷон Атовуллоев аст. Идам мансаборо предлагать кардагиам, ҷигарош дам одамо давида рафта генерал шидагиян, уҷа гуфти ҳамон гапо, вазир шидагиян, раис шидагиян, гуфти ҳамон гапо, дар тиши набудан дар раиси типографияву дигар дигар ҷо, телевизиону дигар ҷо шидаги аст. Хорошо, хорошо. Инсон бояд барое ки наоҷа брава, сарша хам карда лесидан, яъне Додоҷон ҳамин кора кардагӣ нест, позволять кардагӣ нест. Барои шикам, барои шикам, барои нафс шида номуса фурӯхтагӣ нест. Ҳамин Додоҷон Атовуллоев аст. Ҳар гап мезана, гапҳое бигем, ки як хел вақт шояд бигем, яке дар дигар давлат зиндагӣ кардагӣ, боли бигем, ки чиш ошкор аст да, хеле баҷо накарда ошкор гап мезана, аммо мужик аст. Фаҳмидам. Ман ценить мекунам, уважать мекунам ҳамин одам. Фаҳмо, манам уважать мекунам, Асанаев, гапатон 100% рост. Лекин гӯш кунед, Асанаев, ман ҳамин Иззат Амон чӣ қадар халқ муҳоҷира, халқи тоҷика, мисол, муҳоҷираша чӣ қадар уважать мекард, чӣ қадар хизмати халқи тоҷик буд. Вақте вай қабтан, ҳозир 12 сол минималка, 12 сол зиндон мекунанд вая ҳавайҳоя. Рост меам гапам? Ягонта мана ҳеч ки ҳичи нест, ягон кас, ҳама ба кори худаш авора. Кани марда, кани шери нар, кани ку якта шери нар? Раҳмонов шери нар. Барои чӣ? Барои ки қабти зиндон кард, ягон кас гап намезанад. Духтаракои 18-сола, 19-солаи тоҷик, хоҳари ману шумоя, Асанаев, хоҳари ману шумо тоҷик, ин хоҳари ману шумо, духтарако буровара пешаш ба рақс медорад, бозӣ медорад, атлас пӯшонда. Якта шери нар нест. Кани шери нар? Ман бурод ки нозам ҷиб гап занам, ман кади шери нар? Конечно, Раҳмонов шери нар мешавад. Бале, як чиза оз як дақиқа ҳамҷа бестен, як ман алам мекунад просто. Барои ҳамин ман сахт кара мегӯям, ки мардуми тоҷик фаҳмад, бедор шавад, ғурураш хеза, виҷдонаш хеза. Ман як чиза бигӯм, бародар. Гап задастам, мурғакои баданам мехезад. Ман 10 сол боз Тоҷикистон нестиям, ман намерамам. Ман чунки аббари Тоҷикистон, ман медонам, ки онҷо зиндагӣ карда намешавад. Ҳама монополия, ҳама чиз кард, ҳама теме закрыть кард, гирифт, монополия кард. Ман метавонам ҳозир рафта якта завод кушом, не ки намекушом. Чуба? Барои духтари Эмомалими бо якта домода изофа мешавад, ман дар кор не ҳавай чиз. Як чиза ма чӣ кунам, ҳамин вақтҳои охир ҳамин интернета нигоҳ мекунам, нигоҳ мекунам, местам ҳамин ҳодисаҳои гирду атроф ва хусусан Афғонистона. Ҳамин нигоҳ карда, нигоҳ карда истодам, ба як хулоса омадам. Ак хафа ҳамшен мардуми Тоҷикистон, ман ҳамин умуман тоҷик, ман ҳамин гапа мегӯм, ки ман ҳамин тасаввуроте омадам, ки ҳамин единственный тоҷике дар ҳамин Паншер мондагӣ будааст, аз Паншер берун дига мондагӣ набудааст. Ҳамин хел тасаввур кардам, ки мисол Аҳмади Маҳсуд як ҷавон аст, хеле ҷавон аст. Вақте ки бигем, вақте вориди майдон мешавад, пиру хурду калон аз Гавҳора то наму пеши тобут истодагӣ, пиру кӯдакҳо ҳамуро гӯш мекунанд, бараш да ҷамъ мешаванд, меистанд, итоат мекунанд. Аммо тоҷик будана нишон метанда. Аммо мо пора тоҷикем, пора пора шидаги тоҷикоем, тити питем. Аслан ку як аз фан мумкина ку мерем. Як Эмомалӣ тониста истодааст, ки тамоми оппозитсияра иш террорист, иш душман, уш хоин, иш ҳамаро боброра бизана, ҳама миллат хомӯшад. Аммо ин миллат намега, ки ҳамин оппозитсия хос барои ҳамин ватан аст, хестааст, мо ҳам фарзанди ҳамин ватанем, бе анализ кунем, ё ки ақл надоранд, ё ки савод надоранд. Бе мо ҳамин оппозитсияро як бор анализ кунем ва бибинем, ку хато аст ё ки рост. Агар рост боша, мо тарафдориш мекунем. Агар Эмомалӣ намехеча бидрона, мо тарафдориш, проблема нест. Бале, Асанаев, бале. Ҳозир ман як сухан дигар гӯям. Баъзе амр қабул кунед, баъзе беақл, баъзе мисол беақлҳои мебурон мегӯям, ки ин Эмомалӣ гирем, кӣ мешавад президент? Ин хел савол нест. Кӣ мешава, бародар? Ин хел савол нест. Ки мешад, ин саволи беақлона. Любояш шавад. 5 сол муҳлат метиҳед. 5 сол. 5 сол ӯда кара натонист, 2 сол ми ва 1 сол ми, ягон корша буд накард, убрат мекунед, дигарша мемонед. Имомалӣ просто одамои ба ақл, одамои олима аз ё зиндон мекунад, ё аз ватан дур кардосад. Барои анамин Тоҷикистон ҳозир ҳамаш ҳамин именно ҳамин Тоҷикистон ба фақат одамои бесавод мондагӣ, халос. Ё заифо мондагӣ, ё одамои бесавод. Ҳама одамои басавода ё зиндон мекунад, ё аз давлат берун кардосад. Фаҳмидед? Барои анамин ин ҳозир баъзе одамо мегӯянд, ки ки президент мешавад, ин мешавад, вай мешавад. 5 сол меҳнат метиҳед, нашуд, нашуд, тамом. Давай, бурав, паноҳ ба Худо, истеъфо рав, якте дигараш, якте дига олимтараш мебиёд. Бародар, бибин, ҳамин як навора дидӣ, ки якчанд занаки, бигем ки мардак, занаки кӯдакҳои хурд, 3 моҳаву 4 моҳа қатӣ дар як дуруни ҷангал, як хорзор да, яъне ки бурда ҳукумати Тоҷикистон партофтагӣ аст, гурезаҳое ки аз Ҳамаша дидигим, ҳамаша. Ва каме пештар дидӣ, ки як радиои СССР аст, газетаи СССР аст, як гурӯҳ, бигем ки мавқеи паншерона доштагиёра гап задеста буданд. Дидагима. Баъд аз ӯ фаҳмидӣ, ки дидӣ, ки Эмомалӣ Раҳмон, мисол гирем, ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон тайёр буд, ки 100 000 муҳоҷири афғона қабул кунад аз Афғонистон. Ва дошт. Куҷодан ҳамин инсонҳо? Чаро наму якчанд кӯдаке, ки дар дуруни майдон бурда партофтагия, на свет, на об, на туалет, на ҷои пӯшокшӯӣ, ҳеҷ надоранд, як рӯза як бор хӯрок бурда медодиян, мошин қатӣ кадомиш нест. Кани мавқеи паншеронаи ё илофзал? Имомалӣ, Имомалӣ душмани халқ, халқа хунаша хӯрди, 30 сол буд мехӯрад дальше. Анавай Рустами гунгаш. Агар мо ҳамихе тинҷ гарем, мо ҳамихе ҷим гарем, хаб гардем, анавай Рустами гунг, ҳамун Рустами гунга Астанаев ягон мо дидем, ки ҳамун гап задагиша арои дафтар не, арои варақ не, ҳам просто гап задагиша дидед ё не? Савол шумо ба. Ман ростӣ дидагӣ нестам. Ҳамин ранги шумо ман ҳамин истодед. Гап зад дар ҳамо пеши падараш да, генерал, ман генерал лейтенант чун чӣ гуфта. Арои варақ хонд ҳамуна. Наметонам, айрӯи варақ хонд, айрӯи чӣ хонд. Ман ягон бор надидям. Мана мисол гапа, ҳамин генерал шуд, вай очкош каҷалак, вай рагаштан наметонад, вай хизмат накард, вай чихе генерал шуд, ман намедонам. Рождения ш звание подарка мекунад таш. Ҳамунҷа дам айни варақ хондаги хато кардаги. Ҳамун варақ мехонад, ой варақ, вай гап задан наметавон, наркоман. Ана вай фардо сари мову шумо ва омда президент мешавад, бо 30 соли дига фарзандои ману шумоя азоб дода мегардад, хунаша хӯрда мегардад, агар ману шумо, мо тоҷико ҳамихе хаб гардем. Просто ман алам мекунам. Бародар, ира бояд ки тасмим бигирад, ки яъне мо бигем, ки дар сари мо раҳбар нашавад, ки тасмим бояд бигирад? Мо тоҷико хаб нагаштаномо дакор бояд. Оварда соф айдуруни пахта ва айдуруни гуфтиам гапо, гандуму шидгор овардааст, генерал додагӣ аст. Институти санъат халос кардагӣ инсоно, унамо ҳамашо институти санъат халос кардагӣ, ҳамсинфои Парда Қосиман, ҳамкурсошон, як хеле шӯъбаи рақс халос кардагӣ. Ҳаму дар ҳамун ҳолат дар санъат зада биромада натонистанд, мондан, рафтан, дар қишлоқҳо будан, оварданшон, бигем, генералшон дод. Мо чӣ умед кунем аз ӯ генераломон? Соф инами раққос, тутукзан, якташ най халос кардагӣ аст, дар ҳамуҷа дипломшам аст, якташ инаи калифато рақс халос кардагӣ аст, шӯъбаи рақс қати Малика Қаландарова раққоса будӣ, мисол гирем, калифато раққоса буд. Ана уну як тай дигаш фалак тамом кардаги буд, намедонам чӣ тамом кардаги аст. Соф дияташ доиразану дуторзан халос кард, ҳамаш санъат халос кардаги аст, санъат халос кардаги аст. Барои чӣ медонед, Асанаев? Барое ки мардуми тоҷик ҳуқуқи худаша талаб кардан наметавонад. Бояд мо ҳуқуқи худомоя талаб кардан ёд гирем аввал. Намедонам, бародар, фикр Шумо аз хуб. Салом, бародарони азиз. Чӣ фикр дорӣ худат, бародар? Салому алайкум, бародаро. Ман фикри ман ҳамин ки, бародар, бигем, шерои нар да шерои нара якта якта қабида ҳам турма кардам, пожизненно ҳам кушта, ҳамашона нест кардем. Ки дигарош ҳамаш, бигем, ҳамашон ғуломи нав шудагиям, бародаро. Ман фақат шумо агитатсия ба интернет мекунам, ман напрямую ҳам кад мерадидам, фақат ҳами агитатсия мебарам. Агар шумо нав 2012, 2010 боша, ман ай 99-ум сол фақат агитатсия мебурдум, то ҳозирам бурдестам. Ман калонсолум. Мақсади гап ки шерои нар гуфта, ҳамта якта Аловуддин мегуфтанд, аз Бедак буд, вая ҳам батальонаш ваъда карданд, ҳам званиш додан, ҳамаш додан. 99-ум сол бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегуфт ки оли бесте ҳами Эмомалӣ хоҳаротон таи турсик мекунанд. Ин гапа мегуфт. Не ки бародарои тоҷики мо, чӣ хел бигум, ки ман ҳақ нараса, бисёрошон ҳами, чӣ хел бигум, ё илм қафо мондагӣ, илм қафо мондагӣ, ё мақсад безор шудагӣ ами ҷанг, мақсад бовар намекарданд. Ин ҳами кор шид. Ман ба чишмои худам дидам, ман лично ҳами гапҳоро шунавидам ба гӯшои худам, ба чишмои худам дидам. Ман 10-11 сола Тоҷикистон набудам, рафтам Тоҷикистон, дидам, ай Россия бадтар. Мақсади гап ки ҳозир бисёр тоҷикои мо ҳамашон ғуломи нав зиндагӣ шудагӣ. Як гап мегӯ, на гав назан, мебаранд, вай мекунанд, мекушанд, хиёл мекунанд, намебаранд тоҷик. Дилбари Мустафо, худ, бародар, чӣ фикр дорӣ? Дилбари Мустафо. Хай, дӯстои азизам, ҳамватанои бениҳоят гиромӣ ва олиқадр, воқеан ҳам бигем ки ана ман на он қадар, бигем, имрӯз желание баромад доштам, просто ҳамин чизоро дидам, аламам кард, ки бозам ҳам мардуми Паншер, ҳам ҷавоное ки дар дохили майдон ҳастанд, ёро ваъдатӣ карда истодан, ваъдахилофӣ мекунанд ва ҳамун занакҳое ки дар ҳамун ҷа мондагӣ аст, ӯ лоф задан, 100 000 қабул мекунем. Ман гуфтам ки наметонен қабул карда, лоф назанен. Унамо унам баймед чидан омадан Тоҷикистон, дар байни ҷангало мондагӣ, мисол гирем, ҳамин хел корро накунен, гуфтам. Мисол, ман аз ҳамон инсоно хоҳиш кардам. Имрӯз ҳамун гуфтаҳои мо ина имрӯз далелош буромада истодааст. Ва боз ҳам мегӯм ки Эмомалӣ Раҳмон ҳаёте дорад фақат тамоми армиям, армияи Чинам бидоранд, армияи 201-м дивизияи Русияам, танҳо ҳифозат кардани курсӣ ва авлоди худш аст, барои ягон чизи дига нест. Ҳамаи намо армиям барои киштани тоҷик тайёр карда истодааст, ки дар ҳолате ки тоҷик, агар тоҷикистониё бихезанд, мо ӯро террорист мегем, душман мегем, хоҷои хориҷӣ дора мегем, ҳамин иёра ҳетет мекунем, иё яроқа бигирам, бираванд бикишанд. Милисаам барои ҳамин аст ки ҳар касе гап мезананд, бояд ӯро террорист гӯяд, делаҳоӣ кунанд, Интерпол битанд, биёранд, ӯро маҳкам кунанд, тирма кунанд, дар тирмо бикишанд. Дар дохили тирмоам кишта шуданд чӣ қадар, чанд бор, як бору ду бор не, дар раҳо киштанд, дар тирмо киштанд. Яъне армияи ташкилшидагӣ ки имрӯза армияи Тоҷикистон Астанаев, Астанаев, як минут. Тоҷик аст, барои ҳимоя нест. Астанаев, як дақиқа, як дақиқа, як гаптонро мебурам, илтимос. Не, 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 ин хел не, тоҷика кушам, ин хел куташ мардуми тоҷика натарсонид, Астанаев. Имомалӣ Раҳмон тарсу шудаги, уже тарсу шудаги. Просто камтар дух дар кор мардуми тоҷик ба халос. Дига ягон чи дар кор не. Просто ҳам якҷояшта хесан дар кор, тамом. То вақте ки ина просто ҳама каса якҷояшта агар хеста ина убрать накунем, просто так ин власта даст намедиҳад. Ани гапи ман. Ин фардо ба асоси нами Рустами гунга мемонад, гунг боз 30 сол дига давом медиҳад. Просто мо хеста ина убрать кардам дар кор. Ин просто так власта наметиҳад, Астанаев. Ҳам ту просто як кас як бурда нони худаш як кас ба наметиҳад. Бародар, бибин, вақте мо митинг мекунем, мегем, тамоми армия мебурояд, тиру танк тупушқати кучода. Зидди кӣ мехезад? Зидди халқи ки Эмомалиро намехоҳад. Зидди халқ мехезад. Ягон давлат ба халқа просто так парондан мумкин нест. Шумо ҳамин айсо набурод. Ягон давлат ба ҳамин зидди кӣ мехеза ҳамин армия? Мо мегӯем, ки мо Эмомалиро намехоҳем. Мо нагуфтесем армияро намехоҳем, мо намегӯем генералоро намехоҳем, мо намегӯем парлумонро намехоҳем, мо мегӯем Эмомалиро намехоҳем. Тамом, истифои Эмомалӣ. Парлумонмон беста, генераломон беста, армиямон беста, милисаву политсиямон беста. Мо зидди ин нестем. Мо мегӯем, инеми падарналата хати авлодушно буд кунем, авлод бозиша. Эмомалиро ҳифз карда, зидди мо мехезанд. Чӣ кор кунем? Тупа меброранд. Анами падарналат Раҳмонов уже реша гирифтаги, ин решаш ба қувваштаги. То ҷанг нашавад, ина убрать кардан намешавад. Ин просто власть даст намедиҳад. Ин армияш ҳаст. Просто камтар одам мемурад. Лично ман пеш рафта якум мемурам, лекин оянда бачако барои азоб накиштанаш. Бародар, охир сухани шумо, Раҳмонов Шеринар, бифармоед. Ягон чи пайғом дорем ба мардум? Охир сухани ман ҳамин ки саломат бошед. Ҳусейн Ашуров, илоҳим гӯш карда бошам, ана илоҳим инсифа қабул кунам. Ман Раҳмонов Шеринар, Раҳмонов чизе гуфта биромдагӣ ваёба ваё мана қабул накардам. Иншолло, қабул мекунад. Ташаккур, бародари азиз, барои сухан. Саломат бошед, дар паноҳи Худо. Мардуми тоҷик ҳамавақт сарбаланду обод бошед. Ташаккур, салом, саломат бошед. Хуб, бародар Муҳоҷир бача, ягон охир сухан дорем, гуфтанӣ дорем? Гуфтанем, дуо дорем, дуо дорем, ки мардуми тоҷик бедор шаванд. Ташаккур, бародари азиз. Бедор шаванд. Дар паноҳи Аллоҳ бошед ҳамавақт. Худованд мардуми тоҷика дар паноҳаш нигаҳ дорад. Ташаккур. Хуб, бародарои азиз, подписаться, лайк, дизлайк, трлайк, ҷрлайк фаромӯш накунед, бимонед. Хуб, бародар Салим, ягон сухан, охир сухан гуфтанӣ доред? Ҳами чопса бисёр ку бифаҳмем, аз тараф химони ав тараф аввал ҳамина сухан. Як инам биромад, рафт. Ҳаминҷа бародар, чӣ ном аст? Чоплюсои 24. Хоб, бифармоед ку, бародар, шуморо. Салому алайкум, бачаҳо, ҳама созед, тинҷӣ? Ташаккури зиёд, умедворем, ки шумо ҳам соз бошед. Алҳамдулилла. Ҳамин шумо ҳами зане мезане, барои кӣ, барои вазифа шумо ҷанг мекунед? Охай, дастон гахри намебре. Як чира бибин, ака, ҳамин бигем, бетаъхир суҳбат карда метавонед шумо ё ки не? Бале, бетаъхир биё, суҳбат мекунем. Хуб, бифармоед, яъне мақсадтон чи аст? Яъне чӣ кор кардем, чӣ кор кардистем? Мақсад я ҳама даводави шумо ҳами қад вай шумо ҳама савод надоре, одамои бесаводе шумо. Меге ҷаноба мегирем, хай дасту ҳичи намебиёя. Чӣ ҷаноб меге, вай мекунӣ, я нооромӣ ба ватан, ранги Афғонистон мекунӣ. Шумо гурӯҳи 24 яҳин дазело ба 12 тақсим шудагӣ буде. Хоб, як дақиқа, майли, шумо тамом кардем ё ки бо гуфтани дорем ягон чизе? Не, гап зан, гап зан, гӯш мекунем. Тамом, халос кардем? Грех. Не, охи ҳамун гапша гуфт, грех. Бифармо, бародар Салим, охир. Охир сухан, бародар, дигар ба ин одам хоҳиши талаб дар кор нест. Амр мекунем, ки истеъфо бидиҳад, бас. Як ягон чопрӯз дуромад, бо дохил мешад. Тамом, саломат бошед. Ба амони Худо бошед. Хуб, салом, бародарони азиз. Бифармо, бародар, бигем ки ягон гуфтанӣ дорем шумо? Гурӯҳи 24 ба пеш. Тамом. Тамом, саломат бошед, ташаккури зиёд. Худо нигаҳбонад. Хуб, бародарои азиз, ҳамватанои азизе, ки иҷа омадем ва бигем ки гӯш кардем, поделить кардем, лайк мондем, дизлайк мондем, ҳар коре кардем, Худо баракатша бита барои шумо. Чӣ хеле ки гуфта будам ку, ман Имрӯз барномаам надоштам, аммо ҳама қадар дуромадам, ки ҳамира баротон бирасонам, ки ҳамватанои азиз, ё ин ки тоҷикони Афғонистон, панҷшериҳо, бигем, ки шумо як шер не, шумо панҷ шер ҳастед, яъне ки панҷ шер ҳастед. Ана ба умеди Эмомалӣ нашен, ҳамира гуфтанӣ будам, ва ҳеҷ вақт фурӯхта нашен. Ва ӯ инсоное, ки яроқ тасмим карда истодан, ӯ пеши ватан, пеши, бигем, ки дин, пеши Худо, пеши ҳамаи чи ҷавобгӯ ҳастанд. Лучше стоя бимбир, чем аз ҳамун тасмим карданта, ё ки бигрез бира, чем хита тасмим карданта. Парту ҳам ватана, бибро, бира, ранги генерал маршал Дӯстум, ранги маршал Дӯстум бигрез, арзонтарат меғалта, аз ки тасмим мешавӣ, бо камтарак обрӯ мемона, як се қошиқ. Хай, мега, грехт нашид, бо меброи, мегӯй: «Хай, дигар чӣ кор кунем? До конца истодем, нашид, грехтем». Бигрезена, тасмим нашед, яъне ки бояд мавқеъ дошта бошед, я дами тараф, я дами тараф, я дами тараф набошед. Хулас, ин поёни ҷанг нест. Имрӯз Афғонистон, фардо дигар ҷо, фардои дигар дигар ҷо. Яъне ки ино даъво аз ислом дора. Ислом чӣ гуфтагӣ аст? Вақте ки мукаммал давлатат исломӣ шид, ҳамсоята исломӣ кун. Ба хубӣ нашид, ба итариш кун. Барои ҳамо ин чиз, ино ба як Афғонистона гирифтан хомӯш наместанд. Як каме, як сол, 2 сол, 3 сол, 4 сол шояд, то мустаҳкам шидана. Баъд аз ӯ претензия туда мемонад, мегӯяд, ки тамиҷа биё, қабул кун. Ва ҳамон чизе, ки бо Эмомалӣ шум мебинад, ки ба дили худаш дар ҳама ҷо маҳкам мекунад. Нам хел, ҳамватанои азизам, дигар камера қабул карда натонистам, узр. Ростӣ, ман бисёри баъд гап заданиам набудам ва кӯшиш мекунем, ки ҳамиҷа ба поён бирасонем. Ташаккур ҳар яктаед, ки бо мо буден, ҳамватанои азиз. Ростӣ, ман дар занги телефон шуд, бояд як ҷуда як мулоқот доштам, срочно бояд ҳамуҷа равам. Барои ман ним соати дигар гуфтам, ки дертар мекунам. Саломат бошен, Худо нигаҳбонтон ҳар яктатона то ҳафтаи оянда. Ҳафтаи оянда боз тамоми ахборҳоро чинда оварда ку мебинем, раққоси Эмомалӣ то куҷо Паншера ёрдам мекунад ё ки афғонистониёра, мардума ёрдам мекунад, грезое, ки дар уҷа аст. Ва аз пеш наҳамда истиқлолият дорем. Гуфтиам гапо, фейковый истиқлолият муборак ба ҳама. Ин фейковый аст. На самом деле мо ягон чизи дар бораи истиқлолият, мустақилият ҳам гап задагӣ ҳастем, ки мо чӣ мустақилият дорем. Агар ҳамин каналда биковем, ӯ ҳам 45-ум барномаам буд, хато накунем, ё 46-ам, дар бораи мустақилият гап задагӣ ҳастам, ӯро ҳам бибинед. Мо ягон чизи мустақил надорем, фақат як ном, як байрақ, як пули мустақил, халос. Дигар ҳамоам зависимый аст, ҳам пулмонам зависимый аст, дигар дигар чизомонам зависимый аст. Ба ҳар ҳол, ҳамватанои азиз, иншолло, ки боз мустақилият ҳам мебинем, ку Эмомалӣ чӣ кор мекунад, чӣ тасмимо мегирад, дальше ш чӣ мешавад, дигароша бо мебинем, ситуация и Афғонистонам мебинем. Ба ҳар ҳол, боз фикр назаромона мебуроем ҳамроҳи шумо. Шумо ҳам бештар пайгирӣ кунед ин чизҳоро ҳамаша, дигар мухолифоро ҳам пайгирӣ кунед суханошона. Иншолло, ки умедворам, ки ҳафтаи оянда суҳбатҳомон ҷолибтар боз мешавад. Саломат, сарбаланд, хонобод бошед. Худо нигаҳбонтон.